дар ин бора хадамоти матбуоти ҳукумати вилоят хабар додааст ва дигар корҳо аз ҷумла манъ карда мешаванд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав оиди маҳдудиятҳои нав суҳбат мекунем, бо диққат тамошо кунем. Нафарҳое ки мехоҳанд бо ман ҳамсуҳбат шида аз ман онлайн консултатсия гиред, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран мебурояд, бинависонед, суҳбат мекунем. Дар Твер кор барои муҳоҷирон дар 46 соҳа манъ шуд. Боз дар кадом минтақаи Русия чунин маҳдудиятҳо ворид карда шуданд? Хеле ки медонем дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия аллакай барои шаҳравандони хориҷӣ маҳдудиятҳо барои кору фаъолият ворид кардаги ҳастанд. Шуруъ аз соли 2025 дар вилояти Твери Русия фаъолияти муҳоҷиронро дар 46 соҳаи дигар манъ мекунанд. Агар дар соли 2024 муҳоҷирони корӣ ҳаққи кор дар 36 бахшро дар ин минтақа надоштанд, дар соли оянда ин ба 82 адад мерасад. Дар ин бора хадамоти матбуоти ҳукумати вилоят хабар додааст. Дар асоси муқаррароти нав рӯзи 3 декабр нашр шуд. Твер соли оянда муҳоҷирон наметавонанд дар бахшҳои мисли таъмини нерӯи барқ, обтаъминикунӣ, ҷамъоварӣ ва коркарди партов, соҳаи тиббу ва таъмири норфазлҳо, иҷора ва лизинг, сайёҳӣ тиббӣ, истеҳсоли таҷҳизоти электрӣ, мебел, воситаҳои нақлиёт ва дигар таҷҳизотҳо. Умуман бигирем, агар бисёртар дар ҳамин соҳаи тиб ва дар соҳаи нақлиёт, яъне такси кору фаъолият кардан ё дар духтурҳо ба ҳайси духтур кору фаъолият кардан, ҳамин чизҳоро бисёртар маҳдудиятҳо ворид кардагӣ ҳастанд ки ҳар як шаҳре ки маҳдудият ворид мекунанд, ин чиз асос мебошад. Истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, маҳсулоти нонпазӣ маҳдудиятҳо ҷорӣ карда мешаванд. Тибқи феҳристи нав ва дигар корҳо аз ҷумла манъ карда мешаванд. Яъне ин маҳдудиятҳое ки мо номбар кардем, шуруъ карда аз соли 2025 таҳти амал қарор мегиранд ва дар ин бахшҳое ки мо ном гирифтем, муҳоҷирон дигар наметавонанд кору фаъолият кунанд. То ҳатто патент дорӣ ё ин ки надорӣ, ин фарқ надорад. Маҳдудият ки ворид шид, дар ин бахшҳо кору фаъолият дигар иҷозат дода намешавад. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, комментарияҳоро мехонем. Ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен, рақамошон мебурояд, занг занед ва аз номи мо суҳбат кунед. Ҳабибулло нависондай. Ассалому алайкум ака. Дар Россия ма донишгоҳ хондестам. Дар каникул Тоҷикистон равон хизмат намебарам. Вақте ки шумо Тоҷикистон мебиёед, айни даъваткунӣ ба хизмат бошад, аз донишгоҳтон якта маълумотнома мегиред. Маълумотномаи донишҷӯӣ мегиред, ҳамон бародари азиз. Як нафари дигар нависондай, ту фақат комментария хонда бигард. О роста, медроя дар Евросоюз, медроя ростай. Қайта аймада ки нақстар будони агар биё як канали дигар ҳуй ку ва баҳри мардум видео куну хизмат кун ку. Як нафари дигар нависондай ки ассалому алайкум акай Сормон. Меган границаҳо маҳкам шидагӣ. Ростая мегам. Не бародари азиз, маҳкам шидагӣ нест, и гап асос надорад. Як нафари дигар нависондай амнистияи запрето кай мешавад? Акай Сорбон, илтимос ҷавоб тед. Дар бораи авфи муҳоҷирон ҳозир ҳеҷ чиз гуфта наметонем. Мумкин дар соли 2025 бишавад ё мумкин нашавад. Пешакӣ ҳеҷ чиз гуфта намешавад. Пешниҳод шидагӣ буд, вале мутаассифона дигар ягон информатсия нестад. Ҳусайнов нависондай. Дар аэропорт ака ғам намедода бошанд. Агар ягон нарушение надошта бошем, даниётон 100% тоза боша. Умуман тоза бошем, бе ягон гуноҳ бошем, мисол тафтиш мекунанд, ҷавоб медиҳанд. Ягон соат мумкин вақтона бигиранд, тамом. Назаров нависондай. Ман Сорбонҷон ҳар як барномаи шуморо интизор мешам. Фақат мехоҳам гапҳои нав, гапҳои хуш шунавам. Раҳмати калон ки инро шумо мешунавам, хурсанд мешавам. Зиндаву сарбаланд бошем бародарҷони ман. Мо кӯшиш мекунем ки доим мо ягон информатсияҳои нава аввалин шида видео кунем ва ба маълумоти шумо бирасонем. Каме ҳам боша аз мо фоида бираса дар шумо. Як нафари дигар нависондай. Салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шидагия ё ин ки не? Бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ, призови тирамоҳӣ тақрибан як ҳафта, 2 ҳафта пеш ба анҷом расидагия аз ҷониби Вазорати Мудофиа информатсия буромад ки яъне нақшаи даъват ба хизмат пеш аз муҳлат ба анҷом расид. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.